Салом алейкум ба кулли тамошобинон ва ба ҳар як нафаре ки видеои моро алҳол тамошо карда истоданд. Бародаро, ростӣ медонам ман як муддат дар канал набудам ва бародари мо пешниҳод кардан як чандта видео барои шуморо ва чӣ гуфтанем, ҳазор раҳмат ба нафарое ки дар фикри мо буданд ва ҳазор раҳмат ба нафарое ки комментария карданд ва ман чӣ хеле ки ваъда карда будам ки иншоаллоҳ реклама каналотон мебурад. Бародаро, ин чиза ман ваъда кардагим иншоаллоҳ ки мебурад. Баъд аз видеои перезагруз канал мешавад ва ҳамаша шумо метавонед ки бинем. Бародаро, миннатдорам ҳар як нафаре ки моро дар ҳолати мушкилӣ фаромӯш накарданд ва миннатдорӣ хичона расонданд ва чизеам ки карда натонистам масалан дар ҳаққи мо дуо кардан. Ҳазор раҳмат ҳар якай шумо. бовар кунед, ман ин ҳолата шиддат надоштам, ман ин чизам намехостам ва баъзиҳо баъд аз оне ки мо ахирон видеоро ворид кардем, бародаро, агар бидонен телепортатсия, яъне ки ман дар охири видео мерам ба дигар ҷо. ӯ мақсади ман ин набуд, бародаро, ки ман просто реални ай канал мерам. яъне мақсади ман ҳамин буд дар видео ки мо бояд видеоҳое ки бигем телепортатсия, яъне тарзи монтаж кардан, ман шумо мехостам бофаҳмонам дар видео, бародаро, яъне ки чӣ хел фаҳмонам шуморо ки осон буғелта. Мақсади ман ҳамин буд ки дар нешнида ман храмакиҳо истифода мебурдам, чӣ хел дар дигар ҷо пайдо мешавад ва чӣ хел масалан ҷанг, ҳар як эффекте ки ман барои шуморо истифода мебурдам. Масалан мақсади ман буд ки шумо метавонед ки ҳамин чизоро бо тариқи телефон, шумода лозим намешавад ягона буд камера ва дигар чизо, бародаро. ана ҳамира ман мехостам ки барои шуморо фаҳмонам, бародаро, ва ба ҳамин хотир имрӯз ман ҳар яктаи шумо бояд борига миннатдорам, бародаро, ки шумо ҳамроҳи мо буден ва дар ҳолати мушкилӣ дастгирӣ карден. ин бародаре ки дар ҷои мо истод, хайр, чӣ хеле ки яъне ки эфири охирин моро тамошо карда буден, ман гуфта будам ки навомадагиай бародар, шояд сухан гуфтан натонист ва манам тамошо кардам ва дидам комментарияи шуморо. бахшиш зиёд айтани ҳамин бародар, айтани худам ва айтани общи коллективи канал, бародаро, ай ҳаматон бахшиш мепарсам. ба ҳамин хотир агар ягон хатогӣ шида бошад аз тарафи бародарои мо ё ки аз тарафи мо, ай ҳаматон боз як борига бахшиш мепарсам, бародаро, ва абишат мекунам ки ай спас ин хел ҳолатҳоро мо дигар видео накунем, ба хотире ки хайр дар зиндагӣ ҳар як одам касал мешавад, ҳар як одам дар зиндагӣ як камбудӣ мешавад, лекин шояд дигар ин хел видео дар канал нашавад нисбати ин хел ҳодисаҳо ва иншоаллоҳ ки пас таратса мекунем чӣ хеле ки ман гуфтам дастгирӣ шавад ва морам дастгирӣ мекунем шуморо, бародаро. Ба ҳамин хотир баъзиҳое ки ай мо хафан дар комментария ҳарчи нависанд, хайр иш мада ваҷ нест, барое ки ҳар як канал бахча хейтер дорад. агар хейтер намедошт, ӯ канал ҳеҷ вақт ҳаракат намекард, яъне ки вақте хейтер против кор намекунад, то ҳеҷи навигарӣ кардан наметонӣ. ва ба ҳамин хотир, бародаро, баъд аз оне ки мо буромадем балниса ва ин аввалин видеое ки шумо дидестен, ҳазор раҳмат ба ҳар яктаи шумо, бародаро, миннатдорам. хайр, так что интизор шудем баъд аз ин видеои перезагрузкара ки мо чӣ хел, чӣ формат ва чӣ видео уже аллакай шуморо дар оянда интизорем, бародаро. ба ҳамин хотир видеоро дастгирӣ кунед максимални лайк, фикри ақидара дар комментария бинависед. я борига раҳмат, бародаро.